салом алейкум дӯсто, кадомед мушкили граница гузаштан дорем? номеро дар рӯи экран будада, ҳатман занг бизанед. Занда бошен шерона, занда бошен. Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бародаро. Чӣ хеле ки мебинед границаи сарҳади Регал, Турсунзода, Дӯстӣ дуогӯ ҳастем дар рақам бародаро ки ина вездим мора воз ки мора сразу буд кадан як старший лейтенант штай буд. Дур омадем гуфтем акаҷон амхе бе ягон чуну чароғ, бе ягон мушкилӣ гирифтан 2 моҳа воз задан, 2 моҳа қариб. Ана читон гуфтанем ман як шиша намефаҳмам. Ҳамин намешавад ки ба паспорти тоҷикӣ би 2 моҳа воз занан рисода 15 рӯза. Ман фикр мекунам ин зудтар мешавад. Ҳамин ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш агар тонен амхе кунен, мақсад кадом миллате ки мебиёд 15 рӯз ҳақ дорад, тоҷик мебиёд 2 моҳ. барое ки ватани худмона 2 моҳ бояд бием спокойно гардем. 2 моҳ бояд мо бием спокойно гардем. Ина леки шерои нар гарани хали активности корбудкунишон зур сразу гирифтан кори мора буд кадан. ҳазор раҳмати калон, худованд дастон дарда наминад. Занда бошем. Границаи Дӯстӣ.